ягонаи корӣ ва нишони сарисинагӣ. корхонаи воҳиди давлатии бозори варзмол ҳамарӯза ба сокинони шаҳри Турсунзода ва навоҳии гирду атроф хизмат мерасонад. Дар ин бозор 700 нафар соҳибкорон фаъолият менамоянд. Тамоми соҳибкорони бозори мазкур бо либоси ягонаи корӣ таъмин карда шуданд ва татбиқи амалии ин дастур дар ин бозор хубтару беҳтар ба роҳ монда шудааст. молу маҳсулотҳои ин бозору бештар матоъ, либосҳои мардонаву занона, пойафзолҳо ва сехҳои дӯзандагӣ ташкил медиҳанд. масъулини ин бозор бо яке аз корхонаҳои дӯзандагии шаҳри Хуҷанд шартномаи тарафайн баста аллакай 250 адад либосҳои нави корӣ харидорӣ намуданд. дар ин бобат корманди бозори мазкур Озода Нарзуллоева назари хешро ба таври зайл баён намуд. кормандони КВД бозори варзмоли шаҳри Турсунзода ба шаҳрвандони Турсунзода хизматрасонӣ мекунанд. аз он ҷумла дар бозори варзмол либосҳои занона, матоъ, молҳои варзишӣ фурӯхта мешавад, пойафзол аз он ҷумла фурӯхта мешавад ва мо барои хизматрасонии халқ омода ҳастем. кормандони бозори варзмол бо либоси ягона ҳамаи соҳибкорона таъмин карда истодаем ва омода ҳастем ки либоси ягона дархост намудаем. ҳамаи соҳибкорон бо либоси ягона таъмин карда мешаванд. во рӯзҳои наздик мо тақсим мекунем. бояд қайд намуд ки либосҳои мазкур бо нақшу нигорҳои миллӣ ороиш дода шудааст ва минбаъд фарқияти савдогарро аз харидор метавон бар аъло эҳсос намуд. то имрӯз аз ҷониби масъулини бозор 250 адад либосҳои нав харидорӣ гардид ва ба соҳибкорон тақсим карда шуд. ба иттилои соҳибкорон молу маҳсулотҳое ки дар ин бозор ба фурӯш гузошта шуданд истеҳсоли давлатҳои Туркия, Хитой ва Қирғизистон мебошанд ва сифаташон низ хуб аст. воқеан дар бозори варзмоли шаҳри Турсунзода фаъолияти соҳибкорон дар сатҳи хуб қарор дорад ва ҳамаи онҳо аз ҷониби маъмурияти корхонаи воҳиди давлатии бозори варзмол бо либоси ягонаи корӣ таъмин карда шуданд. гузориши Нилуфари Рӯзиқул, Дилмурод Шарипов барои барномаи Читотии хабар.